меган аз хешу табор дида ҳамсоя ба қадртар бояд боша, чунки ҳамсоя наздик ай. Як марг мурда мешава, хешу табору то дарак меёванд ки ҳамсоят мегурунад. Алекин бародаро ҳастай ҳолатое ки сабаби ҳамин марг мурда худи ҳамсоя мешава. Ба мисли ҳодисае ки имрӯз дар бораш гап мезанем. Аммо салом дӯстони азиз, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо муаллифи ин канал Муҳаммад Шарипов. вақтҳои охир кам ҳастем дар YouTube, лекин ин маънои ӯро надорад ки YouTube-а барҳам метиҳем. Не дӯстон, ма вақтҳои охир бештар вақт мегзарондестам дар дигар проектҳо ба мисли VIP канал дигарош, лекин иҷа ҳам мешава. зиқ нашин шумо. ва дархостҳо бисёр шудестай ба монанди барномаҳои криминалӣ, дигар рубрикаҳои ин канал ҳатман мешава уно ҳам бардоро, лекин дар байни дархостҳо ҳамчунин дархост ҳастай дар бораи ҳодисае ки гузашт дар ноҳияи Рӯдакӣ. Яъне ки ҳодиса зиёда аз 10 рӯз пеш рух додагӣ буд, хабараш дар дигар расонаҳои расмӣ баромадагӣ буд, лекин ягон ҷузъиёти бештар набуд ба мисли ягон расм, ягон наворҳо аз ин ҳодиса. ва бале, ма расморо пайдо кардам, хеле ҳам расмои даҳшатноке ҳастае ки аз ҷои ҳодиса гирифта шудагиай, лекин далел ман надоштам ки ино ҳамин расмҳо метавонанд бошанд оё не. ва ман ният доштам ки видео мекунам ва расмҳоро мегузорам дар телеграму, агар ягон шоҳид боша, ягон хештабор боша, оё тасдиқ карда метавонад ки ҳамин расмҳо аз ҳамин ҷаҳан ё ин ки не, чунки феълма медонем ки тасдиқ надошта бошам намегум. Лекин пеш аз ин видеои ма видеои дигар баромад дар расонаи расмӣ аз яки бо бечора шавҳар, бо бечора падари ин фарзандое ки дар муҳоҷирати Федератсияи Русия будак, дар ҳолати ин ҳодиса рух додан, албатта ки ба ватан бармегарда. Интервю аз ҳамин мегиранд. Ҷое ки ин падар суҳбат кардеста, ҳоло ма дар шумо нишон метем, ҳамун расмое ки қатл нишон дода мешава, хеле ҳам даҳшатнокай, ман ҳамун расморо дорам. Яъне ки метавонад тасдиқ кунад ки ин ҳамун расмо ҳамунай. Аввалан гӯш мекунем, баъд меравем тамошо мекунем. Пешаки огоҳӣ мекунем бародаро, расмо хеле ҳам даҳшатнокай. Хеле ҳам одамое ки дилошон слаби ҳастанд ё ин ки кӯдако тамошо накунем. Дар ин видео хеле ҳам маълумоти пурра метавонем бигирем бародаро, чунки гумонбарон дастгир шудагиянд. ин ҳам бо як хабари хубай. ин бача ҳамсоя када. ҳама сир намедонистан, хона монда ҷо, асбобо монда ҷо, ба кавал задай духтар ма бача ма кишта. Аллоҳ сабр бутатаға. Ин хеле ҳам дарди сахти астае ки ба гуфтан намешавад чунин чира дарк кардан, чунин чира ҳис кардан, барои он хотире ки дар ҷои шумо будан душманда намехоҳед ки дар чунин ҳолат қарор бигирад, ҷое ки шумо қарор гирифтен. Яъне ки бародаро тасаввур кунед ки дар як миҷа задан тамоми аҳлу оилата нобуд кунанд. фикр кунед, фарзандо, духтару писар, зан. Чӣ гунае ки ин мард мега, шаълои 44 сола, яъне ки модари ҳамин хонадона 17 корд мезананд. Ҳамида духтаре ки хеле ҳам ҷавон бародаро, 17 солара дар полези назди ҳавлӣ корд мезананд. А духтари дигари 14 сола Ҳабибара дар амбор ба қатл мерасонанд. Албатта ки ҳамаи қатлҳо даҳшатноканд, лекин бо аз ям даҳшатноктар астае ки шарафи 12 сола писарчара ба болғаи калон ва ё ин ки чӣ гунае ки ин хонадон мега бо кувал мезананд ба сараш, баъдан буғиш мекунанд. тасаввур карда наметавонам бародаро ки чӣ қадар дуруни ин мард хунай. Тасаввур кунед шумо як бор бародаро, ба худаш як ҷуръат пайдо карда бо гап задаистае, ин суханҳо бо аз даҳанаш баромадаистае. Аллоҳ раҳмат кунад тамоми ин шахсора ва ба шумо сабр бутиятаға. Сайфулло Азимов ҳамсояи ино буда, яъне ки медониста ишон чӣ гуна ҳастанд, пул доранд, надоранд, ва гуфта мешавад ки аз банкам қарздор буда ва дар гузаштаам чунин мушкилиҳо доштааст. Яъне ки дар ин ҷа рабт дода мешавад ки сабаби ин коршон ғорат кардан будааст. ва ҳамчунин падари ин хонадор мега ки дар вақти ҳамин шаб ҳодиса рух додан 20,000 ё ки 22,000 сомон аз хонашон гум мешавад. лекин дӯстон, ман намефаҳмам онира ки агар ки сабаби кори ино маҳз ғорат кардан мебуд, чӣ лозим буд ки ба ин гуна даҳшатнокӣ ба қатл бирасонанд. яъне ки 17 корд чӣ гуна тасаввур карда мешавад. яъне ки одам вақте агар ғорат карданӣ боша, муҳимае ки ӯра ягон кас дастгир накунад ё ки ягон кас монеа нашавад. ғоратгаро ниқоб мекашанд, ҳаракат мекунанд ки одамо дар хона набошанд, ва агар ки бошанд ҳам ҳаракат мекунанд ки ниқоб кашанд набинашон, ягонташа асир мегирану дигарош ғорат мекунанд, мераванд, тамом. ва агар бигем ки ино натонистанд хай чунин кора карда, аз дастшон наомад, ин қадар шумораи зиёди кор задан барои чи ай? яъне ки одам ба як зарбаи корд мемра. инош як тараф, кӯдаки хоби 12 солара дар ҷои хобаш задан, иниш барои чи ай?
ва пойҳое ки дар дохили танур дида мешавад ба мисли он ба назар мешавад ки пойҳо калта кардагиай. дар инҷа гуфтан нагуфтанд ки калташ кардияну ки накардиян, яке ҳамин гуна ба назар мераса. ин агар калта карда бошанд, ин гуна рафторо барои чи ай? яъне ки чунин бераҳмона киштан ва нигоҳ дида мешавад дар ин расми дигариш либосҳои зан кашида бировардагиян тақрибан 90%. ин корҳо барои чӣ буданд? яъне ки майра танҳо ғорат наметонам гуфта сабаби ира бародаро. сабаби ин кор маҳз ҳайвонӣ ай. яъне ки аз ҳайвонам бадтар. яъне ки хона зандор духтардор нияти хеле ҳам бад доштанд, якум тарафа инаш, дуюмуш ки медонистанд ки пул мол ҳам доранд, хай як бора пулҳорам гирифтан зарар надорад ку чунин фикр кардагиян. ман фикр мекунам ва мақсади ягонашон, ҳадафи ягонашон танҳо ғорат набуд. ва расмои ин ҳодиса дар телеграм канали бародаро ва пешакӣ мегӯм ки хеле ҳам фикр кунен, як чанд маротиба фикр кунен, баъдан бибинед, чунки хеле ҳам даҳшатнок мумкин ай ки дар психикатон таъсир бирасонад. барои ҳам хотир кӯдако набинен, ё ки ягон занҳое ки ягон беморӣ доранд, ё ки ягон дилшон ягон ва дигашон бемор аста набинен. яъне ки маҷбурӣ нестай. ва агар ки ба хулоса омадаен ки мегзарем, медороем, мебинен, ҷавобгар барои психикатон хитонен, чунки шумо ба ихтиёри хитон мебинен. ссилкаи телеграм канал дар якум комментария закрепӣ чидагиай. дар ҳамин ҷо видео ба поён мерасад дӯсто ва ба худам иҷозат метам ҳамчунин соҳиби ин канал дар давоми ҳамин видео, чунки видеомо барномамо кӯтоҳ шид, як хабари дигар дорум ки бояд бирасонам ба бародаро. аз оне ки як видео алоҳидаш кунам, мешавад ки дар давоми ҳамин видео бугзорум шав. ин видео ба поён расид. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. ин видеои дигаре ки айни замон сар мешавад ба одамои дахл дорад ки мехоҳанд блогер шаванд. агар шумо чунин шахсҳо бошен, марҳамат метонен ки тамошо кунед. ҳамада салом ба ҳамаон нафароне ки айни замон ин видеоро тамошо доранд. ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов ва ё ин ки бисёриҳотон маро дар интернет ҳамчун SM Шарипов мешиносен. номат палангая. дар давоми таҷрибаи 8-9 солаи худам дар соҳаи блогингӣ аз шахсе ки шумораҳои обуначиёву бинандаҳоша ҳисоб мекард ки ҳар як рӯз як донаи оё зиёд мешаванд ё ин ки не, гуфтам наичо кику имон гап занем. ба ҷое расидам ки се блогери беҳтарин ки шумо постоянно ва гӯш мекунед, уважат SM мекунед. Шарипов дар ҷои аввал места. топ 3 блогер. SM Шарипов. SM Шарипов. ва бале медонам ки бисёриҳои шумо ҳам ин орзура дорен ва мехоҳем ки орзутон ҳамин гунаи амалӣ бигарда ки ба мисли каналҳои ман 265 000 YouTube, 100 000 Instagram ва дигар каналҳо видеоҳои хеле ҳам басифат пурмазмун ба навор бигирем ва албатта ки тавонен дар ин шуғли дӯстдоштаи хитон даромад дошта бошем. лек гап дар бораи оне меравад ки мо ин корро карда тавонистем ба хотире ки 8-9 соли худмонро дар ин кор сарф кардем. ин вақти кам нест ва шумода савол ба миён меояд ки ин донишҳоро шумо аз куҷо ба даст биёрем. шумо имконат дорем ки 8-9 сола таҷрибаи маро истифода кунед, маълумот аз худ кунед, лекин 8-9 соли ҳаётона сарф накунед. Ака мо барои шумо лайка чиам тариба монем шумо пул кокунем. медони чӣ брат? ами апа мара як дастгирӣ кунем. Я пурманиша мефаҳмем. ман медонам мушкиле барои ту, лекин сабр. илтимос бачаҳо лайк монед ада. ман ба худо қасам на блог гирифтам. бале инҳо хатогии шахсоне ҳастанд ки шавқу завқ доранд дар блогингӣ, лекин таҷриба ва дониш надоранд. бемаълумоти лозима тамоми кӯшишҳои шумо барбод меравад ба мисли шахсе ки аробаи бечарха ба кӯтал мебарорад. видеоҳо бинанда намегиранд. амонтаж бошад ба мисли оне ба назар мерасад ки ҳангоми монтаж кардан дар болои клавиатураи компютер чойник чапашида бошад. аз садо боша ҳамин гунае ба назар мерасад ки гӯшкунанда пушаймон мешавад ки ин видеоро пахш кард. дар натиҷаи ҳамаи ин даромадам нест. бовар кунед, ман медонам чӣ гуфтестам, чунки тамоми ин роҳҳоро ман гузаштам ва ҳамчунин дидам. аз ҳамин хотира бузургон мегӯянд ки агар хоҳӣ ягон маълумот дар бораи ягон чизе бигирӣ, аз шахсе пурс ки дар он соҳа таҷрибаи калон дорад. ҳозири ҳама мардум мақсад ҳамин соҳаи интернетда часпидаган намешавад курс албутӣ. аммо бошум хеле ҳам хуб медонам соҳаеро ки дар бораш сухан кардастам. роҳи ҳалли ҳамаи мушкилӣ курси маҳз курси блогерӣ фани аср ки зиёда аз 50 дарс иборат аст.
ҳама ин дарсҳо дар асоси таҷрибаи худи ман сохта шудагиянд дӯсто, чизҳоеро ки ман дидам, гузаштам, санҷидам ва як чанд советҳои дигар аз шахсоне ки муваффақанд дар ин соҳа. Дарсҳо озоданд аз ҷиҳати ҷинс, яъне ки баъзеҳо мепурсанд ки барои занҳо мумкинае? Бале, ва озоданд аз ҷиҳати вақт, яъне ки шумо роҳ меёвен ба платформае ки дар уҷа дарсҳо гузошта шудагиянд ва кай хостен метавонен дуроен ёд бигирен. Шабай, рӯзай, баъди корай ё ки вақти бекорияй. Ва ба ғайр аз ин ҳамчун шумо роҳ меёвен дар гурӯҳе ки агар ягон саволҳои иловагӣ пайдо шава метавонен рост аз ман пурсен ва ё ин ки муошират кунен бо дигар шахсое ки ба курс роҳ доранд ки ин сабаби ҳамкории шумо мумкин дар оянда шава ва фаромӯш кардан дар кор нестае ки ҳамчунин аз рӯзи аввал вақте ки шумо курса ба даст меорен як роҳи дигаре ҳастае ки шумо метавонен бо он пул кор кунен ки бо ҳамин курс алоқамандӣ дора. маълумоти бештар шава вақте ба курс дастрасӣ кардан аз худи ҳамон курс мегирен. баъди ба курс роҳ ёфтани шумо ягон кас шуморо аз курс абадӣ намерона. аз ин курс шумо ба даст меорен тамоми маълумотҳоеро ки бо гуфтестам ку шахсе ки ин қадар таҷрибаи калон дора медонад ки шумо дар кадом маълумотҳо лозимае. шурӯъ карда аз сохтани канал ва якум видео то ба наворгирӣ, тарзи дуруст гузоштани свет, тарзи дуруст сабт кардани садо, чӣ гуна бояд сабт карда шавад, чӣ гуна интихоб бояд кунӣ таҷҳизоти корита, монтаж. шурӯъ карда аз интихоби худи барнома барои монтаж то ба нишон додан чӣ гуна ҳам ту битонӣ тавассути телефон монтаж кунӣ ва ҳам тавассути компютер. баромад кардан, албатта ки ягон кас аз шиками модараш ин қадар бурогабзан намебарояд. Медони чӣ брат? Хискадин брат. Родной. вақте ягон кас маро бина фикр мекунад ки ман мисли ин гап зада наметавонам, лекин не дӯсто, ҳамаи аз таҷриба шидагиай ва ба худаш техникаҳоеро дора ки шумо метавонед буомӯзен ва ман ҳамура дар шумо ёд метиҳам. чӣ гуна аз камера натарсӣ, аз суҳбат кардан натарсӣ ва чӣ гуна суҳбате кунӣ ки мардум бухоҳ гӯш кунад, на ин ки тезтар буга видеоро бикушам. барои дарсҳои блогингӣ муваффақ шай, чизҳои дар боло гуфта басанда нест. бо донистан дар корай трендҳоро, чӣ гуна мавзӯъҳоро шумо бояд интихоб кунед ки ӯро мардум бипазира ва тамошо кунад. Инора нишон додагиям ва ба ғайр аз ин ҳатто агар ту битонӣ видеои хуб ба навор гирифта бо тавонистан дар корае ки бинандаро ба канал ҷалб кунӣ то ин ки обуна шава. ин мавзӯъҳоро ҳам гап задагием. дар курс ҳаст ҳам теория, ҳам практика. чизҳоеро ки гуфтан дар корай ма гуфтагием, чизҳоеро ки нишон додан дар корай дар практика нишон додагием. реклама ва дигар роҳҳои даромад дар соҳаи блогингӣ. ҷои шириниш барои бисёриҳо маҳз ҳаминае. мисол мо ҳамчун шуғли дӯстдошта ин корро шурӯъ карда бошем, бисёриҳо дар қадамҳои аввал як бора ҳамчун роҳи даромад шурӯъ мекунанд. барои ҳамин хотир ин масъалаҳоро гап задагием. баъди курс на танҳо шахсе мешавӣ ки тамоми ин маълумотҳо, тамоми ин таҷрибаи 8 солаи маро аз худ мекунӣ ва балки шахсе мешавӣ ки каналта месозиву ва қадамҳои аввали худта дар ин соҳа мегузорӣ. ва албатта фаромӯш кардан дар кор нестае ки мегӯянд донистан ва амал кардан. шахсе бошӣ ки амал кунӣ, ҳеҷ гоҳ олимои беамал нашин дӯсто. албатта шахсое ки дарсҳои маро гузаштаган результатҳои хуб доранд ва бисёриҳоша ҳатто шумо дар интернет имрӯзо мебинед ва мумкинае ки обуначиҳошонам бошен, лекин дарак мумкин надошта бошен дар бораи устодошон. единисти одаме ки мара блогер кардагиай, фаҳмондагиай тактикаи кори блогерира чӣ кадан дар кор, чӣ кадан дар кор, эсем шариф гуфтани одамай бародарон муҳаммад. ва аз ҳамадан муҳимиш дӯсто, агар ки шумо то ин лаҳзаи видеоро тамошо кардагӣ бошем, пас шумо шахсе ҳастем ки мехоҳен ин курса ба даст биёрен ва беҳтарин шанс дорен шумо, яъне ки шумо метавонен курса ба даст биёрен бо тахфифи 70%, яъне ки 70% арзон аз нархи худашда. чунин тахфиф рафтест дӯсто ва 7 соати дига давом мекунад аз вақти ҳамин видеоро шумо дидантон. ва чӣ қадар нарх дора, албатта ки метавонен бо ссилкаи дар поён буда бигзарен, нархҳоро худтон бибинен ки бе тахфиф чӣ қадар буд, ба тахфиф чӣ қадар шидагиай. дар умум бародаро нарх ҳамун нархе ҳастае ки ин қадар маълумотҳое ки шумо ба даст меорен, ай дили соф шуморо гуфтестам ки ин як нархи ночизай дар муқоиса ба ин қадар маълумотҳо. агар вақте ки ман якум бор шурӯъ кардам ин қадар маълумотро дар ман медодам, аллоҳ шоҳидай розӣ будам ки ба 100 000 бихарам, ба 100 000. барои чӣ биген? чунки ин қадар вақти дарози худам ман дар омӯзише ки дар таҷрибаи худам омӯхтам сарф намекардам, тезтар мерасидам. беҳтарин сармоя ин сармоя дар донишай бародаро. вақте ки шумо муваффақ мешен, ҳазору маротиба ба шумо бармегардад.
мумкине ки зиёдтар. Дар як рекламатон метавонед ки барбигардонедша. Интизор нашен, чунки вақт маҳдуд ай. ба ссилкаи дар поён буда бигзарен ва агар ки дер монден метавонед ки ба нархи аслиш бигирен, на ин ки бо тахфиф. ҳаматонда муваффақият.